салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Имшаб соати 17:00 ба вақти Москва аввалин Ccылкаи мавсими 2020-21 мегузарад. То вақти интизор шудани бозӣ ман барои шумо интервюи ҳар дуи тренерҳоро ва як хел бозингаронро ҷамъ кардам ва ҳамчунин прогнози Криштиану Роналду барои ин бозӣ ки ӯ ба бинои машҳури дазн дода буд. Худ интервюро бино бояд рӯзи душанбе барорад, аммо мо тавонистем як қисми ӯро дастрас намоем ки дар бораи Ccылкаи нав ҳарф задааст. Дар маҷмӯъ видеои имрӯза бахшида мешавад ба бозии соле ки ҳама интизораш буд. Лигаи чемпионҳо як ҳафтаина ба истироҳат рафт, аммо дар байни моро рақобатҳои хело ҳам ҷолиб интизоранд. Манчестер Юнайтед бо Челси рақобат хоҳад кард. Ана дар Испания бошад охирии боз ҳам ҷолибтар аст. Эл Класико, бале, Барселона ва Реал Мадрид. Барои боз ҳам шавқовар шудани бозиҳо дӯстони мо аз 1x ба ҳамаи онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Аммо агар ставкаи шумо боидият, ғам нахӯред, маблағатон ба ҳисоботон бармегардад. Барои ин имкониятро истифода кардан ба дания поз ва телдаромада участия ва аксияхро фаъол кунед. Ҳамчунин фаромӯш накунед ки бо калимаи серноки барсатиҷӣ дар аввалин пардохтатон метавонед соҳиби $100 шавед. Маълумоти бештар дар комментария. мо медонем ки дар пеш чӣ интизор аст. Стадион холӣ хоҳад буд, аммо ин шароит барои ҳамаи дастаҳост. Ин классико аз дигараш фарқ хоҳад дошт, аммо махсус хоҳад монд. Бозиро хуб оғоз кардан барои мо муҳим аст. Серхио пешвои мо, капитани мост, аммо мо ба қадри хатар роҳ намедиҳем. Чун ҳамеша Серхио сиҳат шуд ва бо мо хоҳад буд. Гап дар сари он аст ки бозингар бояд 100% омода бошад. Бо ман фикр мекунам ки ӯ омода аст. Мо ба ҷуз ғалаба чизи дигаре ба майдон намебарем. Мо ҳамеша мехоҳем пирӯз шавем. Баъзан бо сабабҳои гуногун ҳамаи кор намешавад, аммо хуб аст ки бозии навбатӣ вуҷуд дорад. Бо он чӣ гуна аст? Мо бояд тамоми консентратсия ва тамоми қувваамонро ба ин майдон равона кунем. Ояндаи ман аз классико вобаста аст. Ҳамин тавр мегӯянд, ман ин кор намекунам, лекин чӣ тағйир хоҳад ёфт? Ҳеҷ чиз. Ман бояд корамро иҷро кунам ва ман онро 100% иҷро хоҳам кард. Ҳатто ҷонамро барои ин медиҳам, гуфт Зидан. пеш аз Эл Класико ҳамеша фишор зиёд аст. Ман фикр мекунам ки ин ҳатто аз натиҷаи бозии охир вобаста нест, на барои мо ва на барои Мадрид. Мо гуфтам метавонем ки Реал Мадрид ду бозии охирро на дар сатҳи худ гузаронидааст, аммо ин маънои онро надорад ки даста бо рӯҳияи паст хоҳад омад. Ин клуби олӣ аст, бозингарони ботаҷриба ҳастанд, онҳо беҳтар медонанд ки бо онҳо ғалаба кардан лозим аст. Ман фикр намекунам ки натиҷаҳои қаблӣ ба ягон навъе ба Мадрид таъсир расонанд. Пеш аз ҳама мо бояд худро омода кунем. Мадрид як дастаи пурқувват аст. Баъзан онҳо 4-4-2 ё 4-3-3 бозӣ мекунанд. Бидуни шак онҳо минтақаҳои озодро тарк намекунанд, тавре ки дар бозиҳои қаблӣ буд. Ман интизор ҳастам ки Мадрид боз ҳам зичтар бозӣ мекунад. Барои онҳо муҳим аст ки Рамос дар майдон бошад. Ӯ яке аз беҳтаринҳост ва ӯ дорои хислат аст. Рамос метавонад ба бозӣ таъсир расонад, гуфт Куман. рафтани Лионел хабари бад хоҳад буд. Ман шудам ки футболбозе чун Месси дар Барселона монд. Хуб аст ки Лионел монд, зеро Реал Мадрид мехоҳад бар зидди беҳтаринҳо бозӣ кунад. Пагоҳ боз мо бо Месси дар майдон вомехӯрем ва бо яке аз дастаҳои пурқуввати Аврупо бозӣ хоҳем кард ва кӯшиш мекунем ки се холро ба даст орем. Дар бораи аҳамияти ин бозӣ ягон ҳарф намезанам. Бе ман ҳама медонад ки ин чӣ гуна бозӣ аст, гуфт Модрич. Лионел Месси бошад дар интервюи боз ҳамон бинои дазн ба ғайр аз Эл Класико фикрҳои худро дар бораи дуюм тури Лигаи Чемпионҳо ки Барса бо Ювентус вомехӯрад баён намуд ва ҳамчунин дар бораи сироят шудани Роналду аз коронавирус ҳарф зад. ин рақобат бо Роналду махсус буд ва мемонад. Он солҳои тӯлонӣ идома дошт ва муддати тӯлонӣ нигоҳ доштани сатҳи муайян кори осон нест. Дуэл байни ман ва Криштиану Роналду дар сатҳи шахсӣ хеле хуб буд ва ман фикр мекунам ки ин ба мардум писанд омад. Мухлисони Реал Мадрид, Барселона ва дар ҳақиқат ҳамаи мухлисони футбол як тамошои бузургеро диданд. Мо умедворем ки ба онҳо эҳсосоти боз ҳам бештар мебахшем. Аён аст вақте ки Криштиану дар Реал бозӣ мекард, бозиҳо махсус буданд. Ин вохӯриҳо ҳамеша махсус буданд, аммо бо Криштиану дар майдон онҳо маънои хоса касб карданд. Бо вуҷуди ин ҳоло он гузаштааст. Мо мушкилоти имрӯзаро бесаброна интизорем. Ин масъала метавонад рӯзи чоршанбе рух диҳад. умедворем ки Криштиану метавонад аз коронавирус шифо ёбад ва дар ин бозӣ ширкат варзад, гуфт Месси.
با من پسند است که در لالیگا این حال چی رخ داده ایستاده است. چمپیونات هر سیزن برای ما سورپرایز تیار میکند. ولی داوطلب اساسی برای قهرمان شدن ریال و بارسلونا میباشد. روز چهارشنبه بازی بین آنها میتواند بسیار چیز را حل کند و هر یک بازیگر این را میداند. امروز بارسلونا از ریال دیده بهتر میتوبد. فکر میکنم که آنها غالبیت را از دست نمیدهند، اما بازیگران مادرید اراده بین‌نهایت غالبیت را دارند. اگر این چیز در وقت بازی شود تا بارسلونا را پرابلم جدی انتظار است، گفت رونالدو. با همین تمام دوستان، اکنون پروگنوزهای شما رو در کامنتار این ویدیو انتظارم. حتما در کامنتار نویسید که بازی امروزه با کدام حساب انجام می‌یابد و از یاد نبرید در کانال ابونه شدن رو اگر تا حال این کار رو نکرده باشید. در همه حالت بارسلونا رو دوست دارید. با شما بود محمد گایروف. خیر در پناه الله.